ассалому алайкум тамошогарони саҳифаҳои фейсбукии рӯзномаи анвори дониш ва донишгоҳи давлатии Кӯлоб, ҳамчунин тамошогарони ютуб канали рӯзномаи анвори дониш. бояд қайд кунем ки дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ наздики 11 000 нафар донишҷӯ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд ва онҳо дар шароити хуби таҳсил илмомӯзӣ доранд. имрӯз дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб 383 нафар донишҷӯён тибқи квотаи президентӣ ба донишгоҳ дохил шуданд ва дар факултетҳои гуногун онҳо ба таҳсил фаро гирифта шуданд ва таҳсили онҳо бениҳоят дар сатҳи хуб қарор дорад. аз ин шумора 257 нафарашонро духтарон ва 126 нафарашонро писарон ташкил мекунанд. онҳо бархеашон дар хобгоҳи донишгоҳ, бархеашон дар хонаҳои иҷора зиндагӣ мекунанд ва имрӯз дар суҳбати мо қарор дорад Зарипова Мунисабоно, донишҷӯи курси сеюми факултети филологияи хориҷии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ. мо хостем бо ин кас як суҳбате анҷом бидиҳем аз шароити таҳсил, аз шароити зиндагии ӯ барои шумо чанд маълумоте дода бошем. нахуст салому алайкум. Алайкум ассалом. саломат бошед ки шумо ба суҳбати мо омадед ва дар ин ҷо як суҳбати ҷолибе хоҳем кард ва мехоҳам нахуст қисса мекардед ки дохилшавии шумо ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб чӣ хел сурат гирифт? соли 2019 буд ки тибқи квотаи президентӣ дар даври охир иштирок кардам ва ғайри чашмдош будин, бовар надоштам ки мегузарам. соли 2019 ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба факултаи филологияи хориҷӣ дохил шудам ва ҳоло дар курси сеюм ҳастам. барои чӣ бовар надоштед? намедонам, барои он ки ман бештар ба маркази тестӣ тайёрӣ медидам ва он қадар ҳам хоҳиши ба тибқи квотаи президентӣ дохил шудан надоштам, вале ҳамин ки фаҳмидам ки ман аллакай қабул шудам дар квотаи президентӣ, хеле хурсанд шудам. беҳтарин аст. ҳозир курси сеюм аст таҳсил мекунед дар факултети филологияи хориҷӣ. бисёр масалан имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба омӯзиши забонҳо диққат ҷиддӣ медиҳад ва мегӯяд ки ҳамеша бояд мо махсусан забони русӣ ва англисиро аз худ кунем. ва шароити таълими шумо дар кадом сатҳ қарор дорад? аз омӯзгороне ки масалан ба шумо таълим мекунанд, дарс медиҳанд? шароити таълим хеле хуб мебошад дар донишгоҳ, дар факултет. мо бо тамоми он таҷҳизотҳое ки барои донишҷӯён лозим аст таъмин мебошем, аз ҷумла бо китобҳо, бо маводҳои дарсӣ ва инчунин бо технологияҳои нав, аз ҷумла бо компютер ва ҳамчунин шабакаи интернетӣ барои ҷустуҷӯ кардан, пайдо намудани маводҳои даркорӣ. шароитҳо хеле хуб мебошанд. дарсҳо чӣ хел мегузаранд? масалан мешавад дарсҳои аудиоӣ мешавад, видеоӣ мешавад ё ки масалан асбобҳои аёнию дигар дар кадом шаклҳо бештар барои шумо ҷолибият масалан дида мешавад, мақбул аст? дар айни ҳол мо бештар аз доскаҳои электронӣ истифода мебарем, яъне ки мавзӯъро ҷавоб додаем, ки вазифаи хонагиро ҷавоб додан тариқи презентатсияҳо мешавад. мо ҳоло аз маводҳои ба монанди аудиоӣ истифода он қадар намебарем, на ҳамаи дарсҳо истифода мебарем. аз видео ва аудио камтар, нисбатан камтар истифода мебарем. бештар тавассути презентатсияҳо дарс мегузарем. омӯзгорон бештар презентатсия, дарсҳои видеоӣ камтар аст. камтар, бале. яъне хуб мешуд ки дар оянда ҳам дарсҳои видеоӣ масалан аз дигар профессорони дигар донишгоҳи хориҷӣ боз намоиш дода мешуд, бо беҳтар буд ба фикрам. масалаи барномаҳое ки имрӯз даҳҳо барномаҳои телефонӣ дар Play Market вуҷуд дорад ки барои омӯзиши забони англисӣ, аз инҳо чӣ хел истифода мебаред ё намебаред? ман қаблан истифода мебурдам пештар, аммо ман худам забони англисиро на тавассути барномаҳое ки дар телефонҳо ҳастанд, аз онҳо омӯхтам. ман худам дар маркази амрикои шаҳри Кӯлоб дар он ҷо забони англисиро омӯхтам ва ҳоло бошад дар он ҷо дарс медиҳам. ҳозир шумо ҳамчун тренер дарс медиҳед? беҳтарин, беҳтарин. ҳам донишҷӯ ҳастед, ҳам унҷода кор мекунед. ба фикрам маошам дорад? бале, бале. беҳтарин аст, беҳтарин аст. пас дидед дӯстони гиромӣ ки ҳатто бояд мо мунтазир нашавем ки кай мо диплом мегирем ва кай бояд ҷои кор барои мо муҳайё кунанд. Мунисабоно аллакай донишҷӯ аст ва ҳам фаъолият мекунад, маблағ ба даст меорад, маош мегирад. ман бовар дорам ки барои оилашон, барои падару модарашон ин як кӯмаки хуб аст ки мисол боз масъалаи
таълим барои шумо қисса кардед ки бисёр хуб аст. Муносибати омӯзгорон бо донишҷӯён. муносибати омӯзгорон бо донишҷӯён ҳам хеле нағз ҳаст. муносибати дӯстона дорем. Беҳтарин. Аз бо ҳамкурсон чӣ? бо ҳамкурсон низ ҳамчунин. бештар дар гурӯҳи шумо духтарон бисёр аст ё писарон? духтарон, умуман дар факултет духтарон нисбат ба писарон дар гурӯҳи шумо ягон писар аст? бале, мо ҳамагӣ 29 нафар ҳастем. аз ҳамон 29 нафар 4 нафар ҳамагӣ писар аст ту халос. дигар аксар духтаронанд. беҳтарин. Масъалаи озмунҳо имрӯз дар донишгоҳ ё ки дар умуман дар ҷумҳурӣ аз ҷониби кумитаи дигарҳо озмунҳо доир мегардад. шумо дар ягонташ иштирокчӣ будед ё иштирок кардед, ягон ҷо гирифтед? бале, ба наздикӣ дар факултет озмуни забони англисӣ дар байни донишҷӯён гузаронида шуд ва хушбахтона ман сазовори ҷои аввал гаштам. муборак шавад. раҳмат. ҳамчунин дар конференсияи илмии апрелие ки ҳамасола моҳи апрел баргузор мегардад, ҳамасола дар он ҳам иштирок менамоям ва сазовори ҷои аввал мегардам. имсол ҳам иштирок намудам. бо мақолаи илмӣ баромад кардед? беҳтарин аст. беҳтарин аст. албатта ҳамин конференсҳо аст ки масалан донишҷӯён тавассути омӯзгорон омода мешаванд, мақолаи худро баромад мекунанд, боз тарсу ҳаросу дигар масалан эҳсосотое ки доранд инҳо гум мешаванд. ин албатта хуб аст ва бояд иштирок кард. ва масъалаи шумо дар куҷо зиндагӣ мекунед? дар куҷо таваллуд шудед? дар шаҳри Кӯлоб. дар шаҳри Кӯлоб. бештар ба шумо кӣ кӯмак мекунад дар таҳсилтон? аз волидайн? аз волидайн, бале. ҳарду, ҳам падар, ҳам модар. тахминан барои шумо дар як моҳ чӣ қадар пул медиҳанд? ман хайр ман умуман ба кӯмаки иқтисодӣ эҳтиёҷ надорам. яъне ҳамаш аз ҳисоби худатон? беҳтарин. фақат барои зиндагию хурду хӯрока дар оила, аммо ҳамон чизе ки ба худам лозим аст худам метавонам харида. дигар аз падар модарам талаб намекунед? беҳтарин аст. беҳтарин аст. ман боварӣ дорем ки дар оянда ҳамони сабону бо чунин имконият зиндагии худро ба беҳтарин шева мегузаронад. ва ба ҷавондухтарон имрӯз баъзе масалан падар модарон намегузоранд ки ҷавондухтарон ба донишгоҳ дохил шаванд. ва ҳамин хел андеша ҳам доранд ки духтаро чиву хонданаш чӣ? ва ин фикр шумо чӣ назар доред? чунин мо умуман дар забони англисӣ чунин суханҳое ки яъне кӯҳнапарастӣ мегӯем, стереотип мегӯем ё ки стереотип мегӯем. мутаассифона дар вилояти Хатлон, дар ҷойҳое умуман дар вилояти Хатлон чунин кӯҳнапарастиҳо хеле зиёд ҳастанд, махсусан барои духтаро чӣ хонданаш чӣ вай бояд ба шавҳар барояд. аммо ба фикри ман боварӣ дорам ки аввалин дараҷа ягона коре ки падару модар барои фарзанд бояд кунанд, барои духтари худ соҳиби маълумот кардани духтар аст. зеро ки дар оянда ҳоло мо дар замоне зиндагӣ мекунем ки талабот барои маълумот, барои ҷои кор хеле зиёд шуда истодааст. аз ҳамин сабаб бояд ки ҳар як духтар новобаста аз он ки дар кадом шароит ҳаст, дар куҷо зиндагӣ мекунад, аввалин дараҷа бояд соҳиби маълумот шавад, соҳиби касб шавад. дар оянда хайр гуфта намешавад, бисёр чизҳо шуданаш мумкин аст ва метавонад ки худаш мустақилона барои худаш, яъне ки худашро кӯмак карда тамонад. бале. яке аз масъалаҳои масалан мушкили ҷиддие ки дар имрӯз дар ҷомеа аст, ҷудошавии оилаҳо ҳаст ва баъзеҳо бар ин назаранд ки вақте ки духтар ҳамин мактаби миёнаро тамом карду ба шавҳар медиҳанд, ҳамин яке аз сабабҳои асосии ҷудошавии оилаҳо аст. ба фикри шумо ин андеша сиҳат дорад, дуруст аст ё не? вақте ки масалан духтарро ба донишгоҳ дохил намекунанду ҳамин зуд ба шавҳар медиҳанд. ин чизҳо ҳам хеле зиёд дида мешавад мутаассифона, яъне ки баъд аз хатми мактаб ва ҳоло ҳам онҳое ҳастанд ки ҳоло мактабро хатм накарда дар синфи 9 аллакай ба шавҳар мебароянд. аммо онҳо падару модар умуман дар ин масъала худи падару модар гунаҳгор аст. онҳо фикр намекунанд ки на аз ҷиҳати ҷисмонӣ, на аз ҷиҳати психологӣ духтар тайёр аст ки ба шавҳар барояд. аз ҳамин сабаб сабабҳое ки сабаби ҷудошавии оилаҳои ҷавон дар он аст ки на писар на духтар барои ҳамин издивоҷи ё ин ки ҳамин хонаводоршавии барвақти ҷавонӣ омода ҳастанд. аз ҳамин сабаб бо проблемаҳои зиндагӣ сарфам намераванд, тез ҷудо мешаванд. яъне гуфтанед ки дар ҳақиқат вақте ки духтар донишгоҳ мехонад, боз фикраш масалан идеяш бо дигар мешавад, назараш нисбат ба инсонҳо дигар мешавад, бо хеле пухтатар мешавад. ба ҳамин хотир ин хуб аст ки масалан духтарон бояд таҳсил кунанд. ва яке аз ҳамон мушкилоте ки мо дар боло гуфтем, ин албатта кӯҳнапарастӣ аст ва бояд ҳеҷ вақт мо миёни масалан писар ва духтар дар илмомӯзӣ фарқ нагузорем. ҳеҷ вақт фарқ гузошта нашавад. айни ҳол шумо ба забони англисӣ пурра суҳбат мекунед ва
сухан мекунед ва дар маркази амрикоӣ ҳам масалан ба ҳайси тренер кор мекунед, беҳтарин аст. Акнун як таманниёти худатонро ё ки масалан фикри худатонро барои донишҷӯён ва довталабоне ки масалан дохил шиданиянд баён мекардед, ки масалан чӣ гуфтан мехоҳед, ки то ҳамун довталабон ба донишгоҳ ҳатман дохил шаванд, махсусан духтарон. Аввал ба забони тоҷикӣ гӯед ва баъд ба забони англисӣ. яъне тамоми он чизе ки шумо дидед, тамоми он таассурот, тамоми он зебоие ки дар таҳсил дидед, дар зиндагӣ дидед, ман мехоҳам ҳамонро шумо баён кунед, то онҳо ҷалб шаванд ба хондан, то онҳо дилашон гарм шавад, падару модаронам бигзоранд, то духтарошон имрӯз биёянд дар макотиби олӣ бихонанд. таманниёти худро ба забони тоҷикӣ ва баъд ба забони англисӣ. Хоб ман ба он нафароне ки айни ҳол мехоҳанд ки донишҷӯ шаванд ва омодагӣ барои маркази тестӣ ба тестҳо омодагӣ дида истодаанд, гуфтаниам ки вақти худро беҳуда нагузаронанд ва бештар ба он масъалаҳое ки тестҳое ки дар оянда ба онҳо меояд, барои онҳо яъне ки хонда онҳоро аз худ намоянд. Аз он яъне ки сайругаштҳои бемаъние ки бегоҳҳое ки баъди дарсҳо менамоянд, аз ин беҳтар аст ки каме вақти худро барои китобхонӣ, барои омӯхтани маводҳои лозима барои дохилшавиашон лозим аст гузаронанд, зеро ки вақт хеле қимат мебошад ва мо он қадар вақте ҳам надорем. Масалан бисёри одамо ҳамагӣ як моҳ мондани барои маркази тестӣ тайёрӣ мебинанд, вале мутаассифона ба на ҳамаи онҳо мегузаронанд, вале агар бигзаранд ҳам тавассут ки шартномавӣ мегузаранд. Аз ҳамин сабаб ҳоло ки вақт ҳаст, яъне ки ҳар чӣ қадар ки зудтар онҳо тайёрӣ бинанд, ҳамон қадар натиҷааш худтар мешавад. Ва ҳамчунин ба духтарон гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳеҷ кас гӯш накунанд, ҳамеша он орзуе ки доранд, то ба охир барои он орзу яъне кӯшиш намоянд. ҳамеша яъне ки дар орзуе ки доранд ҳамеша қавӣ биистанд ва кӯшиш намоянд ки муваффақ шаванд, зеро ки зани муваффақ ҳамеша талабгори зиёд дорад. беҳтарин ба забони англисӣ. беҳтар. Ам гапи охирон бисёр гапи хуб. Зани муваффақ талабгори зиёд дорад. Офарин, беҳтарин. Хуб. So I would like to recommend those who are going to apply to the universities, who are going to be the future students. My highest recommendation and advice is for you: never ever waste your time on people, on your friends. Don't go for long walks after the lessons or in the evenings, because time is something that we can't receive again in our life. It is too short and we have to use it wisely. That is why I recommend you to learn something new for yourself, to get educated and to read a lot of books. Don't waste your time on people. People will pass. We all will separate in future and we will all have our own life. So for making an independent, a successful life, today we have to try a lot. We have to get educated. We have to read a lot of books in order to know about the experience of other people. And especially for girls, I want to say that never ever trust anyone, because this is your life. You have your dreams, and for someone's, I don't know, for someone's words or for someone's suggestions, never waste your dreams, never waste your time on someone else, never trust anyone, and try to be firm on your dreams. Try to make your dreams true, because a successful woman or a successful lady will always have their own husbands or their own requests. Please get educated and do your best. беҳтарин, саломат бошед, зинда бошед. дӯстони гиромӣ, як суҳбати хубе доштем бо яке аз донишҷӯёни сухандон Зарипова Мунисабону, донишҷӯи курси сеюми факултети филологияи хориҷии донишгоҳи давлатии Кӯло ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, ки тибқи квотаи президентӣ дар донишгоҳ таҳсил мекунад ва имрӯз яке аз донишҷӯёни бисёр фаъол дар чорабиниҳои донишгоҳӣ аст ва айни ҳол дар маркази амрикоӣ ки дар шаҳри Кӯлоб аст, дар онҷо фаъолияти корӣ дорад. Ва мо ҳам ба ин хотир бо ин донишҷӯён суҳбат мекунем ки ин намунаи олӣ барои шумо бошад. Барои шумо бошад, то шумо бубинед ки як донишҷӯ метавонад чӣ гуна муваффақ шавад, як донишҷӯ метавонад зиндагии худро тағйир бидиҳад. Пас ҳамеша ба пеш ҳаракат кунем, ҳамеша омӯзиш кунем, ҳамеша бояд коре кунем ки дар зиндагӣ муваффақ бишавем.
саломат ва бардам бошед.